Салом, бинандагони арҷманд. Имрӯз панҷшанбе, 12 сентябр аст. Шуморо ба дидани барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ даъват мекунем, ки бо иттифоқи ҳамкоронам дар Тоҷикистон ва Прага таҳия шудааст. Таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои ин барнома. Дар пайи ҳамлаи дирӯза муфтии Тоҷикистон Саид Мукаррам Абдуқодирзода дар конфронси байналмилалӣ оид ба дину зиёиён ҳозир нашуд. Бо гузашти як моҳ аз боздошти сардабири нашрияи мустақили Пайк дар шаҳри Кӯлоб, то ҳол мақомот парвандаи ӯро шарҳ надоданд. Мактаби аҷибе дар дили кӯҳҳои Покистон. Кӯдакон дар чандин деҳаи дурдасти ин кишвар дар кулбаҳои тангу торик дарс мехонанд. Тақрибан 25 мактаб бино надорад. Мо ба 15 мактаб хайма додем. Худо хоҳад, мактабҳои дигарро ҳам таъмин мекунем. Рӯзи 11 сентябр дар Душанбе ҳамлагари ҷавоне бо корт раиси Шӯрои уламои Тоҷикистон Саид Мукаррам Абдулқодирзодаро маҷрӯҳ кард. Вазорати корҳои дохилӣ бо нашри ин хабар гуфт, ки ҳамлагар баъди намоз дар масҷиди Ҳоҷи Яъқуб, воқеъ дар маркази шаҳри Душанбе, ба муфтӣ ҳамла кардааст. Мақомот дигар ҷузъиёте дар ин бора надоданд, вале ҳодисаи камназири ҳамла ба раҳбари рӯҳониёни Тоҷикистонро ҳамкорам Мулло Раҷаб Юсуфӣ пайгирӣ кард ва ҳоло ӯ бо мо дар студия аст. Мулло Раҷаб, салом. Оё дар бораи ин ҳодиса боз чӣ ҷузъиёте ба даст омадааст? Салом Хиромон, дуруд бар шумо, бинандагони азиз. Ҷустуҷӯи Радиои Озодӣ нишон дод, ки ҳамла ба муфтӣ бегоҳи 11 сентябр баъди адои намози аср рух додааст. Ба гуфтаи як шоҳиди айнӣ, баъди намоз баъзе намозгузорон дар саҳни масҷиди марказӣ одатан бо Саид Мукаррам Абдулқодирзода салом дода, аҳволпурсӣ мекунанд. Ҳамсӯҳбати мо гуфт, ки муфтӣ тибқи одати доимиаш баъди адои намоз бо намозгузорон салом мекард, ки ҷавоне бо корт ба ӯ ҳамла намуд. Ин манбаъ гуфт, корт ба пешонии Саид Мукаррам Абдулқодирзода бархӯрд ва пешониашро захмӣ кард. Тибқи иттилои дарёфтии мо, намозгузорон ҳамон замон фарди ҳамлаварро боздошт карданд. Шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Исмоили Сомонӣ, ки дар наздикии масҷиди марказии Душанбе ҷойгир аст, ва кормандони милиса ҳам дар фурсати кӯтоҳ ба ҷои ҳодиса расиданд. Кормандони милиса ва ихтиёриён ё волонтёрон ҳам шаби 11 сентябр дар масҷиди марказӣ буданд. Манбаи огоҳ аз қазия ба мо ҳамчунин гуфт, ки муфтиро ба беморхона бурданд ва чун захмаш вазнин набуд, ӯро ба хона ҷавоб доданд. Мақомот ба ҷуз хабари боздошт дар бораи ин нафар, яъне дар бораи фарди ҳамлавар, чизе намегӯянд. Аммо тибқи иттилое ки мо ба даст овардем, нафаре ки ба Саид Мукаррам Абдулқодирзода ҳамла кардааст, ҷавон аст ва сокини яке аз ноҳияҳои атрофи Душанбе мебошад. Мулло Раҷаб, ангезаи ҳамла ба раиси Шӯрои уламо чӣ будааст ё чӣ буда метавонад? Оё мақомот дар ин бора ҷузъиёте доданд то ҳол? Вале дафтари матбуотии Вазорати корҳои дохилӣ бегоҳи 11 сентябр, тақрибан 2 соат баъд аз ҳодиса, бо нашри хабари расмӣ гуфт, ки ҳамлавар аз ҳиссиёти авбошӣ бо асбоби халандаи бурранда муфтиро захмӣ кардааст. Имрӯз масъулини шӯъбаи корҳои дохилӣ ба мо гуфтанд, ки муфтиро аз ташхиси тиббию додгоҳӣ гузаронданд ва аз рӯи натиҷаҳои ташхис маълум мешавад, ки ба ҷуз иттиҳоми авбошӣ, оё бо дигар иттиҳомҳо ҳам парванда боз шавад дар робита ба ин ҳодиса ё не. Тибқи иттилои дарёфтии Радиои Озодӣ, мақомот ба ҷуз иттиҳоми авбошӣ дигар эҳтимолҳоро ҳам тафтиш доранд. Худи муфтӣ имрӯз барои ҳолпурсӣ дастрас набуд, вале дирӯз баъди ҳамла ба Радиои Озодӣ бо овози хаста гуфт: «Ҷои нигаронӣ нест, саломатиам хуб аст». Бояд гуфт, ки Саид Мукаррам Абдулқодирзода 61 сол дорад ва 14 соли ахир раиси Шӯрои уламои Маркази Исломӣ ва муфтии Тоҷикистон аст. Шӯрои уламо ниҳоди ягонаи содиркунандаи фатво дар Тоҷикистон мебошад. Дар давоми кораш Абдулқодирзода борҳо аз минбари масҷид ва дар суҳбатҳояш алайҳи гурӯҳҳои ифротӣ сухан кардааст. Дар солҳои гузашта дар баробари пуштибонии бисёриҳо, Абдулқодирзода борҳо тавассути интернет мавриди ҳамлаҳои лафзӣ ва таҳдид ҳам қарор гирифта буд. Аммо феълан гуфтан мушкил аст, ки ҳамлавар дақиқан бо кадом ангеза муфтиро ҳадаф қарор дод. Бале, ташаккур. Мулло Раҷаб Юсуфӣ бо ҷузъиёти бештари ҳамла ба муфтии Тоҷикистон буд. Зимнан, қарор буд имрӯз субҳ дар Душанбе дар конфронси байналмилалӣ оид ба нақши уламо ва зиёиёни тоҷик дар рушди фарҳанг ва тамаддуни исломӣ раиси Шӯрои уламои Маркази Исломии Тоҷикистон ҳам суханронӣ мекард. Баромади Саид Мукаррам Абдулқодирзода баъди соати 10 дар назар буд, вале ба фарқ аз дигар мақомоти иштирокдори нишаст, ӯ ҳозир нашуд. Аз минбари маҷлис ҳам мавзӯи ҳамла ба муфтӣ матраҳ нашудааст. Дар ин ҷаласа чӣ гузашт, ҳамкоронам Иршод Сулаймонӣ ва Шаҳлои Абдулло гузориш медиҳанд. فأخرجنا به. Душанбе барои 2 рӯз мизбони конфронси байналмилалии нақши олимон ва донишмандони тоҷик дар рушди фарҳанг ва тамаддуни исломӣ аст. Ин конфронсро Тоҷикистон дар ҳамдастӣ бо Созмони ҳамкориҳои исломӣ баргузор мекунад. Ҳамоиши имрӯзаи мо, ки бо иштироки доираи васеи олимон, донишмандон ва муҳаққиқони саршинос аз Тоҷикистон ва кишварҳои мухталифи ҷаҳон баргузор мегардад, далели барҷастаи он аст, ки Тоҷикистон ҷузъи ҷудонопазири ҷаҳони мусулмонӣ буда, ба ғояҳо ва арзишҳои волои исломӣ, ки мабнои онро инсонпарварӣ, адолат, илму маърифат, покию нексириштӣ ва некпиндорӣ ташкил медиҳад, арҷ мегузорад. Намояндаи дабири кулли Созмони ҳамкориҳои исломӣ дар суханронияш ба нақши барҷастаи донишмандони тоҷик дар таърихи тамаддуни исломӣ ишора кард. Дар бештар аз 1100 сол нақши олимони тоҷик дар рушди тамаддуни исломӣ хеле бузург аст ва дар пешбурди фарҳанги исломӣ саҳм доштанд. Аз ҷумла Имом Бухорӣ, Имом Термизӣ, Имом Абуҳанифа, Имом Ғазолӣ, Ибни Сино, Мавлоно Ҷалолуддини Румӣ, Абурайҳони Берунӣ, Алхоразмӣ ва чеҳраҳои зиёди дигар. Бархе аз донишмандони хориҷӣ рӯи он таъкид карданд, ки дар шароити буҳронҳо дар олами ислом ин гуна ҳамоишҳо барои ҳамгироии кишварҳои мусулмонӣ мусоидат мекунад. این برنامه برنامه بین المللی و مهم است برای فرهنگ تاجیکستان. عالمان و دانشمند تاجیکستان در مسیر تاریخ زیاد است، لکن فکر میکنم بلکه در مورد اکادمیان در دانشگاهان این موضوع را یعنی عالمان تاجیکستان بسیار معلوم نیست. Донишмандони зиёд аз кишварҳои исломӣ ва мусулмонӣ дар мавриди саҳми гузаштагони тоҷикон на танҳо дар фарҳанги исломӣ, балки дар рушди улуми табиӣ ва риёзӣ, тиб, таснифбандии илмҳо, низоми байналмилалии асъор ва озодандешӣ баҳс карданд. Дастовардҳои муҳим дар замони Сомониён тарҷумаи таърих ва тафсири Табарӣ ба забони форсӣ буд, ки ин ҳам барои рушду ривоҷ додани маънавиёти мусулмонӣ дар қаламрави таҳти ҳукумати Сомониён буд. Баргузор кардани ин ҳамоиш аз сӯи Тоҷикистон ва таъкидаш рӯи нақши гузаштагонаш дар пешрафти фарҳанги исломӣ дар ҳолест, ки чанд соли охир ин кишвар барои қонунҳои сахтгиронааш дар иҷрои рукнҳои исломӣ танқид мешавад. Аз ҷумла бар асоси қонуни нави танзиму ҷашну маросим, маҳдудиятҳои дар пӯшидани либоси ба фарҳанги миллии бегона ва дигар маросими динӣ сахттар гардид. Тоҷикистон мегӯяд, ҳадафаш аз қабули ин қонун ва иқдомҳои сахтгиронаи дигар ҳифзи арзишҳои миллӣ ва пешгирӣ аз ифротгароист. Аммо бархе аз созмонҳои байналмилалӣ ва чеҳраҳои олами ислом инро нақси ҳуқуқи башар, аз ҷумла ҳуқуқҳои мусулмонон медонанд. Аз боздошти Аҳмади Иброҳим, сардабири нашрияи мустақили Пайк, ва ҳам маздуд шудани кори ин расона 1 моҳ гузашт. Маълум нест, ӯ дар чӣ шароит нигаҳдорӣ мешавад. Мақомоти додситонии Кӯлоб гуфтанд, ки ӯро бо иттиҳоми пешниҳоди пора дастгир карданд, вале мавқеи ин журналисти боздошт шуда, ки ӯро садои охирини интиқод дар расонаҳои Кӯлоб ҳам меноманд, нашр намешавад. Муруре ба фаъолияти касбии Аҳмади Иброҳим дар гузориши ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа. Ин тасовир аз охирин нишасти хабарии раиси вилояти Хатлон аст, ки Аҳмади Иброҳим, рӯзноманигори зиндонӣ, дар он ширкат дошт. Боздошти ӯ танҳо 3 рӯз баъд аз ин нишаст сурат гирифт, ҷое ки ӯ аз раиси вилоят дар бораи густариши ифротгароӣ миёни ҷавонони маҳаллӣ суол кард. Он нерӯҳои бадхоҳи миллати мо тавассути расонаҳои интернетӣ таъсири худро мерасонанд ва гаравидани ҷавонон ба ҳамон гурӯҳҳои ифротӣ маҳз натиҷаи заҳмати онҳо аст. Натиҷаи заҳмати мо чи аст? Нишастҳои хабарии ниҳодҳои давлатӣ дар минтақаи Кӯлоб аз 22 июл то 9 август баргузор шуд. Дар нишасти хабарии раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид эътироф кард, ки ифротгароӣ дар миёни ҷавонон воқеан мояи нигаронӣ мебошад. Яке аз масъалаҳои доғи рӯзро бардоштем, яке аз масъалаҳои муҳим аст. Дар ҳақиқат маълумоте ки имрӯз мо дар даст дорем аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ин масъала дар ки миқёси вилоят нигаронкунанда аст, махсусан гаравидани ҷавонон бо ҳаракатҳои экстремистии террористӣ. Аҳмад Иброҳим дар ин нишастҳо ба унвони соҳиб ва сардабири нашрияи Пайк, танҳо нашрияи мустақил дар вилоят, ширкат мекард. Ӯ дар нишасти хабарии додситонӣ аз тасарруфи замини як хонаводаи камбизоат суол намуда буд. Бо гузашти 24 сол бо трактор ҳамин фундаментро чапа мекунанд ва мо аз соҳибкоре ки ба фоидаи ӯ ҳал шудааст ҳамин замина гирифтан аз дасти ин нафарон дар суҳбат шудем. Дар тамоси телефонӣ гуфт, ки бо фармони прокурори ноҳияи Восе чапа кардам, ман ягон дахл надорам. Ҳоло аз боздошти Аҳмади Иброҳим як моҳ мегузарад. Додситонии Кӯлоб ӯро ба додани ришва ба як мансабдори давлатӣ муттаҳам кардааст. Аз он замон фаъолияти нашрияи Пайк ҳам мутаваққиф шудааст. Сафҳаи фейсбукии ин нашрия аз 10 август ба ин сӯ кор намекунад. Аҳмади Иброҳим дар канори рӯзноманигорӣ ба навиштани китобҳо низ машғул буд. То кунун китобҳоеро мисли Рӯди пурхун, Ҷаҳиши охирини бабр, Куруши Кабир ва Артемисия нашр кардааст. Дар дили кӯҳҳои Покистон мактаби аҷибе амал мекунад. Ҳама шогирдони он духтарҳои се деҳаи ноҳияи Пешини вилояти муҳофизакории Балуҷистон ҳастанд. Ягона синфхона шогирдони синфҳои 1 то 5-ро дар як ҷо гирд оварда, кораш мактаби кӯҳнаро мемонад. Дар деҳоти дурдасти Покистон даҳҳо мактаб танҳо ба ном вуҷуд доранд ва мактаббачаҳо дар зери хаймаҳои муваққатӣ дарс мехонанд. Зарангези Наврӯзшоҳ ин гузоришро тақдим мекунад. Дарси забони англисӣ барои хонандагони панҷ синф дар як синфхона. Биби Рофия 24 сол боз дар ин мактаби духтарона барои хонандаҳо дарс мегӯяд. Мактаб дар як деҳаи вилояти Балучистони Покистон аст. Вай мегӯяд, шароити таълим дар ин ҷо барои кӯдакон хуб нест. Ман ҳоло панҷ синф дорам. Дар маҷмӯъ 45 хонанда аст. Вақте ба як синф дарс мегӯям, бояд ба синфҳои дигар ягон супориш диҳам, вале синфи дигар наметавонанд дарсро аз худ кунанд. Бо пеш омадани зарурат хонандагон маҷбуранд барои дастшӯӣ ба хонаи ҳамсоя раванд. Мо аз ҷойҳои дур барои таҳсил меоем. Ба мо шароит лозим аст. Давлат бояд барои мо мактаб бунёд кунад. Бояд ташноб бошад, бояд ба мо об ва дигар шароитро муҳайё кунанд. Ин бисёр мушкил аст. Вале дар ҳар сурат ин хонандагон биное барои таҳсил доранд. Ин мактаб дар зери хайма фаъолият дорад. Чунин мактабҳои муваққатӣ дар Покистон кам нестанд. Тақрибан 25 мактаб бино надорад. Мо ба 15 мактаб хайма додем. Худо хоҳад, мактабҳои дигарро ҳам таъмин мекунем. Бино ба маълумоти мақомот, 62 дарсади сокинони Покистон соҳиби хатту саводанд, вале дар вилояти Балучистон фақат 54 дарсади сокинон хонда ва навишта метавонанд. Шумори заноне ки хатту савод надоранд, боз ҳам камтар аст, ҳамагӣ 36%. Тақрибан 26 миллион кӯдак дар Покистон аз мактаб дуранд. Ва як хабар: дар Узбекистон як мардро, ки барои гурӯҳи низомии ЧВК Вагнер хидмат кардааст, бо иттиҳоми зархаридӣ ба 4 соли зиндон маҳкум карданд. Ин мард дар додгоҳ гуфтааст, ки шароити хонаи зисташ бисёр бад буд ва барои харидани хонаи беҳтар ба Русия рафт ва аз он ҷо ба ҳайати Вагнер пайваст. Бинандагони арҷманд, барномаи мо дар ҳамин ҷо ба охир мерасад. Ташаккур, ки бо мо будед. Хабару гузоришҳои аз ин бештарро ҳамеша метавонед дар вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку Инстаграм, Иксу Телеграм, Тиктоку Ютуб дастрас кунед. Ба Радиои Озодӣ фиристодани хабару видеоҳои муҳиму ҷолиб аз ҳодисаҳои Тоҷикистонро фаромӯш накунед. Худо нигаҳбон.